ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумота дар ватсапи экранамуда рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира рӯй карда мо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ сирочна аз территорияи Душанбе, аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи Фарход, шаҳри Бухтар, шаҳри Кӯлоб, территорияи Файзобод, территорияи Ховалин ва аста квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, шаҳри Кӯлоб ва дигар тарафҳо ва заминҳои фурӯшам дӯстони азиз ҳастанд. навори хуб шудаган дӯстони азиз, нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ то нархҳои болора ҳастанд ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 126 сомону 50 дирам. ва бошад навор асар мекунем, маълумот рафта то охираш тамошо кунем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, срочная бо нархи арзон. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, қафои литсеи Нуриддин дӯстон, ҷои беҳтари ҳамачӣ дар назаш ҳастанд. шаҳри Душанбе пойтахт, дар ноҳияи Фирдавсӣ, қафои литсеи Нуриддин. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастанд, ки дар якум ошона қарор дорад, 65 квадрати метр, яъне ки 65 квадрати метр қариб проекти сехонага мешавад. дар якум ошона духонага дӯстони азиз 65 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. об, свет дора, позитсияни мушкилӣ надорад ва инчунин барои зиндагии рӯзмарра яъне ки чизҳои лозимӣ ҳастанд. аз ҷиҳат холодильник, кухни гарнитур, термис, дӯстони азиз, ин чизҳо ҳамаш ҳаста. қати хона, қати квартира якҷоя фурӯхта мешаванд ва нархша нархи қимати дастсарошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 430,000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад. нархи ҳамин квартира 430,000 сомон аст, бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафонии соҳибшон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапам доранд. дар наздикии квартира ҳама чи аст, мақсад бозору, аптекаву, банк, литсею, мактаб, ҳама чизи лозимӣ аст. ҷои беҳтарин. дӯстони азиз, шахсоне ки харидори конкрет ҳастанд, бо мегӯяд муомила ва савдои хуб мекунем. чи квартира, чи қафасҳо, чи кушод бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраша гиред. касе ки ҳамхали квартира, хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯш дорад, хоҳад ки реклама карда, дар рақамҳои болода 20 рӯй кунем, мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дар деҳаи Уртабоз, пеши молбозор, пеши мактаб ва балниса. ҷои зур мегӯяд ва срочна мегӯяд фурӯшӣ. боз адресша мегӯем, барое ки хона срочна бадаем. қарор дорад дар ноҳияи Фарход, деҳаи Уртабоз, пеши молбозор, пеши мактаб ва балниса. ҷои хуб дар пешаш ҳама чиз ҳастанд. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 хона кардагият дӯстони азиз, ки бо калидораш кардӣ. 3 дар хона, 7 сотиқ замин, об, свет дӯстони азиз дорад, ошхона, баня, кухня ҳама чиз ҳаст ва хонашам ремонт кардагӣ медоред, фақат зиндагӣ мекунӣ ва хона нархаш арзон аст, срочна мегӯяд сум дар кура. нархи хона мегӯяд 150,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунем, срочна сум дар кура ва албатта рақамҳои дастишон. рақамҳои якумаш мегафон, ахираш 2060 кор мекунад, дуюмаш рақамош 9191, инаш да ватсап дорад, ин рақамошам кор мекунад. рақамҳои якумида 60 ва рақамҳои дуюмида 91 ишта ватсап дорам дӯстони азиз. 150,000 сомон бо муомилаи хуб мешавад. шахсоне ки аз ноҳияи Фарход хонахар ки бошед, аз ҷои беҳтари хонара айдастатен срочная бадаем, муомила мешавад. марамат дигар маълумоти пурранеша хто занг зада гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар Чимтепа, ҷамоати Дарёбода. дӯстони азиз, хона проект дошона аст, 4 сотиқ замин дорад, 4 хона кардагӣ аст, сурати дуруст нест, яъне ки ремонт мегӯяд дорад. гирди хона пол ниҳод маҳкама дӯстони азиз, дарахтори мевадиҳанда дорад, ошхона, баня, кухня, ҳамаш бо шароитҳои зиндагӣ, 12 часпондагӣ аст, лаби роҳ ва нархи хона мегӯяд 600,000 сомон аст, боз муомила ва савдо дорад.
одамое ки конкретно харидор ки бошед мегӯяд омада хонара аз пеш бинен. Адресро мегӯяд шояд душаве нояб фидавси Чимтепа ҷомати Дарёбуд Чимтепа Дарёбуд. хоб оиди хона ягон маълумот хӯ ягон саволо иловагӣ агар шумо фаҳмидам дар рақамҳои поёмда рақамҳои дастӣ рақамҳои ватсапшон занг занед маълумотша гирен. ва нагуфтанам ра касе ки мисол хона замин квартира мошин ягон чизи фурӯш дошта бошад ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 20 ватсап дорад роҳи ки реклама мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. инашам қарор дорад дар территорияи Душанбе пушти масҷиди Меҳкалон гуфтагӣ аст. соҳибшон 3 километр мега болотар тарафи ҳавлиҳо обшим ай шаҳр берутар дӯстони азиз. хоб тарафи масҷиди Меҳкалон 3 километр боло тарафи ҳавлиҳо. бо дӯстони азиз хитон маълумоти пурраша занг зада мепурсем. 3 сотиқ замин масоат будааст ки ду хонаи барак кардага дӯстони азиз. хона хай беремонт. хоб гидванашта одамо зиндагӣ доранд. нархаш мегӯяд 119 000 сомон аст. нархи ахирча илтимос мегӯяд дига арзон намешавад. 119 000 сомон аст дар территорияи Душанбе болотар дӯстони азиз тарафи масҷиди Меҳкалон ҳамин 119 000 ахирӣ нарх шудааст. хоб дар ин рақамҳо мегӯяд ватсап дорем. касе ки мехарад мегӯяд дар ватсап нависад. дигар маълумотро марамахтон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Навобод пеши мактаб. хоб дӯстони азиз аз маркази шаҳр мегӯяд аз маркази ҳамин Файзобод то хонаро мегӯяд тақрибан 3,5 километр мегӯяд роҳ аст. роҳш мегӯяд асфалт дӯстони азиз. хоб 6 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ аст бо веранд ва якта подвал, як ошхона, як анҷомхона ва якта такхона дорад дӯстони азиз. ва дута дига ҳоҷатхона мегӯяд дӯстони азиз. боз хай дига маълумотша мепурсем. хона тайёра барои зиндагӣ кардан дар Файзобод ноҳияи деҳаи Навобод пеши мактаб. хоб гидаш дӯстони азиз забор гирифтагӣ маҳкам аст. 3 дар хона катӣ. нархаш мегӯяд 260 000 сомон аст. боз муомила дорад. маравай рақамошуда занг занем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат яъне ки дар марказ шаҳр мегӯяд соҳибшон. духонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад 42 квадрати метр. бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. тоқа суми холия алиш намешавад. нархи квартира 340 000 сомон аст. бо ягончои муомила мешавад. дӯстони дар маркази шаҳр духонага чорум ошина 42 квадрати метр бо ремонтош катӣ. хоб ин растай рақамҳои мегафони соҳибшон шахсоне ки мехаред занг занед маълумотҳои пурраша гирем. хоб одамое ки дар ҳамин навори мо агар квартираи маъқул ёки хонаи маъқул ёки замини маъқул агар наёфта бошед мақсад дар ҷои даркоритон то суми даркоритон ино ки дар территорияш кадом чанқа бошад наёфта бошед. агар дар комментария мо нависед ки аз видео даркоритон чанд сомона бошад мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш танҳоне ки дар комментария нависед. агар мо гуфтагиҳои шуморо ёфтем дар видеои оянда мақсад ки видео карда ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон яъне ки квартираи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи чармгарони поён гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Ваҳдат маҳаллаи чармгарони поён 80 метр мегӯяд дуртар пеши бозори Калон. дӯстони азиз доми 5 ошона аст. духонага квартира дар дуюм ошина қарор дорад 40 квадрати метр. дар дуюм ошина доми худаш 5 ошона аст 40 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни телевизион азиз чизош катӣ мегӯяд фурӯхта мешавад яъне ки бо чизи чораш катӣ. чизе ки дар навор дисед намихел илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед. илтимос ва илтимос кардагие ки соҳиби квартира фақат одамони конкретна харидор беҳуда мегӯяд занг назанед. нархи квартира 284 000 сомон аст. боз муомила ва савдо мешавад. рақамҳои поёмда аст ва било шахсоне ки мехаред маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Булбулчашма. шаҳри Ҳисор деҳаи Булбулчашма. 6 сотиқ замин масоат дорад ки фундаментош рехтагӣ аст. дӯстони временкош хоб гидванашта одамо зиндагӣ доранд ва документош мегӯяд ҳаст. ки документ мегӯяд дорад кадоме ки мехарад дар мақсад чиш мекунем. хоб нархаш ҳамагӣ 45 000 сомонӣ.
хотя ми времени камаш кад нархи 45000 сомон аст дар шаҳри Исор деҳаи Булучашма. Рақамҳои соҳибшон мондаги аст мегафон кадоме ки дар кор аст марама занг занем маълумотои пурра ва аниқша хутон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайонда. Духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад 44 квадрати метре. Бо ремонтҳо дӯстони азиз ремонтҳои замонавӣ таъмин аст, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ҳама шартои зиндагӣ ва кухни гарнитур. Нархи квартира 255000 сомонӣ дар шаҳри Исор 8 микрорайон. Дӯстони азиз, хоб ин рақамошон аст, кадоме ки мехарад метавонед ки занг занед маълумотои пурраша гиред. илтимос фақат кам кардани харидро беҳуда мегӯяд нороҳат накунад. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. Ҳавлии фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда дар ҷамоати Фириштӣ деҳаи Ҳайталӣ. Дӯстони азиз, хоб дар шаҳри Ваҳдат дар Фириштӣ ҷамоати деҳоти Ҳайталӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад. Дӯстони азиз, ки намехӯям ҳамин бошад проекти временкашон. хоб ами як дона сурат дошта нархаш мегӯяд 6000 сомон аст. бу хақиқати хичон гап мезанед. рақамҳои соҳибшон мондаги аст, метавонед ки маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред марама. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ховалин дар деҳаи Гулзор наздики район. Дӯстони азиз, яъне ки наздики район дар хонаҳо мегӯяд деҳаи Гулзор. дӯстони азиз, 12 сотиқ замин маҳсулот аст ки як дар хона мегӯяд дорад. дӯстони азиз, хоб нархаш мегӯяд 100000 сомонӣ. дӯстони азиз, хоб ҳавлии фурӯшӣ бо як хона кати. дӯстони азиз, нархаш 100000 сомон буда срочна фурӯшӣ. хоб ин аст рақамошон дар поёни видео мондаги аст. касе ки Хуалин дар ку бошад марама занг занед маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна. квартира қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа дар наздикии литсеи Орионов. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 9 мошина қарор дорад 63 квадрати метре. духонага дар 9 мошина 63 квадрати метре. хоб дӯстони азиз, квартира мегӯяд бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, яъне ки ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, хона мегӯяд фақат бо маҳсулоти баландсифат мегӯяд, яъне ки ремонт ва мақсад ки таъмир шудагият. дӯстони азиз, хоб обсветш аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, маркази шаҳр ва нархи квартира 430000 сомон аст. боз муомилаи савдоӣ хуб дорад. шахсоне ки мехара мегӯяд соҳибаш омада аз пеш бина мегӯяд маҳқул шуд, арзон ва муомилаи хуб карда мегӯяд метиҳем. хоб дӯстони азиз, касе ки ҳамхали квартира, хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯш дар рақамҳои болодар реклама мекунем. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбон намоед.